салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон, ба кулли мардони ватан. албатта ки имрӯз 23 феврал рӯзи артиши ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳама ҳамхизматома, ҳама афсарону сарбозонро табрик мекунам. худованди бузург худои тиёмата ки ҳама вақт ҳамахе пуштибони ватан бошӣ, ҳама вақт ҳамахе парчамон дар болои сармон парпарафшон боша, ҳама вақт ҳам сулҳу салоҳе дорем, ҳама вақт ҳамахе миллати ма, тоҷики ма ҳамахе сулҳу салоҳ бошад, дар лабони модаромон ханда пайдо бошад ва ба кулли ҷавонон чӣ гуфтанӣ? ҳар кас даври худша дорад. меге ки аз ҷавонон ба ҷаҳон номи накӯ мемонад, фасли гул мегузарад, лаззати бу мемонад. ин ҷаҳон косаи даврест, ба даври ҳама кас ҳама чӣ мегузарад, дидаву рӯ мемонад. барои ҳамин ҳар кас даври худша дорад. мо дар даври худмон 2 сол хизмат кардем ва ҳолиам омодаем ки хизмат кунем. ҷавонои азиз, марҳамат кунем, барем баҳри ватан, баҳри апаву хоҳарамон, баҳри модаромон. ҳама вақт барем дар территория, бигем дар ҳамин гирди ватанмонам хел сипар бошему, ҳама вақт ватанмонам посибонӣ кунем. зиндаву сарбаланд бошед сарбозони ватан, афсарони ватан. мо бо шумо мефахрем ки чунин афсаро дорему, нам хел сулҳу салоҳ дорему ва ба ҳазор модаромон хо медам. зиндаву сарбаланд бошед. як бори дигар рӯзи 23 ба ҳама ҷавонпаҳлавонони ватан муборак бошад. ва дар инҷа бародарон хоҳиш кардам ки агар дар маконҳои муқаддаси як даҳатмондуҳо дар айноми ҳама ҳамватанон дуо мекунам худованди бузург давлати дунёро бозам дар тори сари ҳамки Тоҷикистон барезонад ки ҳама вақт дар лабони ҳама мо ханда пайдо бошад. боқӣ сарбаланду хонобод бошем. даст ба дуо мебардорем. дар ҳамин вақти иҷобати дуо мекунем ки поко парвардигоро миллати моро, тоҷикои моро ки дар рӯи дунё ҳастанд, ҳама вақт сарбаланду муваффақ бигардонад. аллоҳу акбар. худо нигоҳбони ҳамамон.